шабакаҳои тақсимоти барқ корхонаи алюминии тоҷикистон талкоро барои напардохтани 37 миллион сомонӣ қарзи нерӯи барқ ба додгоҳ кашидааст. дар додгоҳи олии иқтисодӣ ба радиои озодӣ гуфтанд, шабакаҳои тақсимоти барқ даъво дорад, ки талко бояд маблағи истифодаи барқро, ки ҳанӯз аз соли 2020 мондааст, бисупорад. дар мурофиаи судӣ дар шарт баррасии парвандаро мутаин кардем, дар мурофиаи судӣ ҳозир шудам. дар марҳилаи аввали ки омодасозӣ буд, талабот гузоштанд, ки бинобар ба мавқеъи созиш баррасии парванда ба дигар рӯз таъин карда шавад. ба ҳамин хотир ҳозирам ба роҳбарияти ҳамин шабакаҳои тақсимоти барқ иваз шуда сабаб пеш овардан ҳамин мувофиқаи созиш та ҳоле ба даст намода. тафсилоти бештар дода нашуд, ки шарту шароити созиши ҷонибҳои баҳс чӣ будааст. дар додгоҳ гуфтанд, чун қарори ниҳоӣ набаромадааст, наметавонанд дар ин бора тафсилоти бештар диҳанд. ҳабибулло мақбулов, сухангӯи корхонаи талко, ба радиои озодӣ кӯтоҳ посух дод, ки ин баҳсро ҷонибҳо байни худашон ҳал карданд, вале аз шарҳи бештари мавзӯъ худдорӣ кард. дар шабакаҳои тақсимоти барқ ва ширкати барқи тоҷик тасдиқ карданд, ки корхонаи талко қарздор аст, вале касе ҳозир нашуд дар ин бора бештар суҳбат кунад. баҳси напардохтани пули барқ аз сӯи ширкати талко дар ҳоле садо медиҳад, ки вазорати энержӣ ва захираҳои оби тоҷикистон ин ширкатро яке аз калонтарин қарздорҳо эълон карда гуфтааст, қарзи талко аз ҳисоби барқ беш аз 490 миллион сомониро ташкил медиҳад. талко нерӯи барқро нисбат ба дигар корхонаҳои саноатӣ ва аҳолӣ арзон дастрас мекунад. арзиши 1 киловатт-соат нерӯи барқ барои корхонаҳои дигари саноатӣ 70,35 дирам, барои аҳолӣ 30,75 дирам, вале барои корхонаи талко 18,6 дирам пешбинӣ шудааст. талко бузургтарин корхонаи саноатии кишвар аст, ки ба истеҳсолу содироти алюминӣ машғул аст. қаблан вазири молияи тоҷикистон гуфта буд, ки корхонаи алюминии тоҷикистон талко дар баробари 6 корхонаи дигар кори худро дар соли 2022 бо зарар ҷанбаст кардааст.